алейкум дӯстони азиз, рӯзи хуш барои шумо таманно дорам. Имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани песочни пирог ва бо творог барои шумо пешкаш мекунем. Ба мо лозимай 200 грамм як пачка шедрая лета, ордро бо чашм мебинем дӯстони азиз, ва шакар, як пиёла шакару ва як пачка разрыхли тел. Ҳая писанида ман нависта мемонам. Орда тақрибан 600 грамм мегирем. Баъд дӯстони азиз ами хел крошка мекунем, бо тёрка мегзаронем. Хоҳем бе тёрка ҳами хел орд қатии умочак мекунем, крошка мешавад. Дар листи одил, ин размери листи одила круглиша кардистем. Ин рецепт дар канали ма буда, пеш буд. Ман хостум барои подписчикои нав арӯсак тайёр кунам. Ана барои шумо ки навистем ки рецептҳои нағз тайёр кунем, ина барои шумо пешкаш кардем. Бо мо бошен, лайка фаромӯш накунен. Дар таги комментария фикрҳои худтона нависен. Таги видеода комментарияда касе ки чӣ фикру ақидаҳои худша дора нависен. Обуна нашудагиҳо обуна шавен. Ба мо лозимай 2 пачка творог. Агар ки творогҳои килоакӣ боша 600 грамм творог мегирем. Агар пачкаакӣ боша 2 пачка творог мегирем. Крошкамона хушрӯ нигоҳ кунен духтаро. Як пачка маргарин шедрая лета 200 грамм ва орд, боз як пачка разрыхли тел, як пиёла шакар. Ҳамаша намхел крошка мекунем. Намхел лисда рост хушрӯ ва мхел як чен рост мекунем крошкара. И беҳад пироги бо лаззат мебиёд. Тайёр кунен, ҳатман пушаймон намешавем. Ин рецепти беҳад нағзай, песочнияй, ҳами хел об меша дар даҳантон. Ва обуна шавиро дар канали мо фаромӯш накунед. Касоне ки обуна нестан, обуна шавен. Вақти обуна шуден, ҳамаи видеои моро ҳар рӯз ки партофтем тамошо кардан метонед. дӯстони азиз, барои шумо, барое ки подписчикои худам кори нағз ёфтам, кори осона, шумо метонед ки ҳами корда регистратсия шавен. Регистратсияш ройгонай ва тарзи коркуниша барои шумо меомӯзонад. Амина ҳамин номерода нависен. Инорам кор мекунам, беҳад кори хубай. Шумо метонед ҳам ширкати Фаберли кор кунед, ҳам ин ширкат ё Avon America, кадом ширкатида кор кунед, метонед дар чанд ширкат кор кунед бе ягон мушкилӣ. дӯстони азиз, ин ширкат бо плюсоҳои худша дора. 21 рӯз пас харид намекунед. Дар ин ширкат шумо танҳо дар як сол 2 маротиба ё 3 маротиба харид мекунед тамом. Ва бо ин ширкат хубиш дар чай балотон намесӯза. Плюси ин шумо 2 одам мебиёрен, 2 одаме ки оварден, 2 одами шумо боз одам мебиёра. Танҳо 2 одам мебиёрен, структураи худро месозен. Дар ин ширкат на танҳо парфюмерия, дар ин ширкат доруҳои беҳтарина, доруҳое ки корейски, ҳамаш фоидаҳои нағз дора. Барои тамоми дардҳои пӯсту, дардҳое ки камхунӣ, тамоми асаб, ҳамаш доруҳои нағз дора. Шумо нависен, ҳамаша мефаҳмона, харидорӣ кунен. иншоалло дар Тоҷикистон ҳам қариб омада месозанд, ин ширката мекушоянд ва кори ҳамаи мо осон мешавад. дӯстони азиз, нависен, ҳар як кор бо осонии худша дора. омӯхта мешавен, кора пеш мебарен. маоши баланди дар ин компания ба шумо дода мешавад. боз духтаро сертификати ҳалолам дора, метонен бе ягон хавотир кор кунед. 3 дона тухм, ина 2 пачка творог, 600 грамм творог мегирем. бо 3 дона тухм, 1 пиёла шакар. 1 пиёла дар тесташ мерава, 1 пиёла дар даруни начинкаш. анам хел ҳамроҳ мекунем. хоҳен ба блендер аралаш кунен. Агар набоша, ба ҳами вилкарам бисёр лад занен, об мешавад. ҳастай творогое ки худаш ҳами хел майда тайёр, хеле мягкий творогай. бо ваё осонтара. ана ба миксера мекунем, ҳам хел хушрӯ мешава, мягкий мешава, ҳамроҳ меша, ҳамаш аралаш мешава. баъд дар ҳарорати 200 градус, дӯстони азиз, баланди бад намонед духовкара. песочнияй тезда мепаза, қоқи бад мебиёяд. вақте ки ами 200 градус мемонем, хушрӯ мепаза.
ана начинкаш. ин як рецепте ки дар листи оддил мешавад. Барои хоҳиши бисёр подписчикҳо барои листи оддилай мепурсанд ки размер ами листи оддил дар духовкаи ними калонам мешавад. Примерно 40 сантиметр боша. Хай бо бинед дӯстони азиз, агар ки листон беҳад духовкаи бо калонам ҳаста ям хали боша, шумо метавонед зиёдтарак бигиред маҳсулота. вақте зиёдтар гирифтем бо бисёртар мешавад. манам хе болои ҳамашда мечошем як хел шавад дӯстони азиз. ягон ҷои ҳами ваймон начинкамон натова творог ҳамаи ҷо пурра маҳкам шава бо кружка. ҳами умучаке ки мекунем. коғози ҳама омӯхта дар ҳами кружка гуфтан. барои ҳам кружка мегӯм дар ки шумода фаҳмутар шава ва осонӣ фаҳмед. раҳмати калон барои дастгириётон, барои суханҳои беҳтарине ки менависен. манам хел дӯстони азиз, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. фаромӯш накунед дар ҳаққи якдигар дуогӯиро, дар ҳаққи мо ҳамеша дуогӯ бошен. и барои шумо бетараф набошен, ҳамеша дастгирӣ кунем бо иншоалло ҳамеха наворои нағз бо фаҳмондани оддӣ барои шумо ман пешкаш мекунам бо тарзи оддӣ. анам хел дӯстони азиз, ман худам ҳам хел навора оҳистатар кардам ки хушрӯтар фаҳмонда тонам, то ки бифаҳмед шуморам тайёр кунед. ҳамаи ҷошам хел яхел бояд шавад. иншоалло дар наворҳои оянда ман кӯшиш кардастам ки барои шумо ҳамин пухтупазое ки чизе ки хоста буден ман омода кунам, то ки шумо ҳамаи чиза хушрӯ пухта ёд гирен, тайёр кунед. дӯстони азизи ман ана тайёр шуд. болоша камтар сахарни пудра пошидем ва намучам иштиёвар омадагиай, беҳад хушрӯ омадай. дӯстони азиз, ҳозир як намуд салате ки беҳад болаззатай. ира дар як ҷо хӯрда будам, аз нақл мекунам, ман барои шумо тайёр мекунам. дар ҳамин рецепташ як дона ҳозир лаблабӯи калона истифода мебарам. барое ки чандта бо хусти дили худтона бисёр каданӣ бошед, бисёр бигирен. ман якта калона мекунам ба сай. баъд сир дар корай, фарқ надорад ё сири колбасни ё сири хали голландский, кадомиш ки махбубтон боша истифода барем. баъд майонез якум мегирем, свеклара лаблабура тёрка мекунем. баъд сирам дар дарунаш ҳам ҳамроҳ мекунем, ҳам болошта мекунем. бо мо бошед. дӯстони азиз, комментариҳое ки пеш видеои оянда дертар ҷавоб додам, камтар серкор будам. иншоалло ҳаракат кардастам ки ҳамашда ҷавоб диҳам. савол додем ки ҷои шумо дар куҷо зиндагӣ мекунем. мо дар Қазоқистон зиндагӣ мекунем, дар шаҳри Астана, дар пойтахташ. беҳад ҷои мо хунукай, ҷое ки ранги сибирай, барфуш бисёрай. анами ҷаҳда зиндагӣ мекунем. ва занҳои тоҷик мода ҳастай бисёрай. мо хостем ки бо ҳамдигар шинем, суҳбат кунем. ина духтаро анами хел мешавад тёрка қатӣ. бинед чӣ борика ки хушрӯа ина. нами размер мешавад. агар бисёрӣ бошем, бисёр лаблабу кунем. ман барои 2 тарелка шава гуфтам. як бор худам бикунам. кучи хел мешавад. яким беҳад ба маза буд. ин салата ман дар як ҷо меҳмонӣ рафтем.
хонаи қазуқо. баъд ами намуд салат овардагӣ будам, 3 намуд салат буд ва ёша махтум кардагӣ будам. баъд ами салатша аҳамият додум, дар ноша дидам ҳечи надоране ки бамазза ҳай. И баъд дар онша пурсидам, гуфтанд сири холӣ дорад, тамом бо майонез. баъд болошдам ки майонез пошидагӣ ба тиёрка кардагӣ. ами хеле бамазза, барои гуфтам бо тайёр кунам, шуморо нишон диҳам. анам хеле салатҳои бамаззаи осона, ки рецептое ки вақти одама намегирад, тайёр кунем, баъд лаблабу хуни одама зиёд мекунад, чизое ки фоиданокай барои саломатӣ. барои шумоам хостам тайёр кунем. баъд ҳозир якта апаҷон, як подписчики ман, агар тамошо кардиста бошанд, раҳмати калон, як лайфхак гуфтанд. ки сире ки хай ӯ сири пешинам ҳам хеле мулоимак буд. гуфтанд сире ки агар мулоим бошад аз тиёрка нагзарад, мо мегирем иҷоша равған мекунем. вақти равған кардем мех ки мешавад мегзаштай. мо проба мекунем. ин лайфхаки як апаи меҳрубона ки мода ҳам хеле фаҳмонданд. ва одамои таҷрибадор ҳастанд, мисол медонанд, ба мо мегӯянд, мо хурсанд мешем ки як чизи нав бо меомӯзем. бо мо бошед. сире ки истифода мебарем, дӯстони азиз, фарқ надорад чӣ намуд сире ки дошта бошен истифода барен, лекин беҳад маззаш хушрӯомадак бо лаззатай. баъди хеле сабукхирай и салат. ами хеле хурдан мегирӣ, хеле дили одама намегира. баъд салатҳои бемайонезам гуфта буданд як подписчикам. дар ами каналам чанда салатҳои бемайонезам дорум. иншоалло бо насиб карда боша, худо хоҳад, тайёр мекунам салатҳои бемайонезам. ман рецепт бисёр дорум барои шумо. ҳамаи чизои интересне ки шумо дар ҳами хеле маҳқул шавад, ман омода мекунам бо забони тоҷикии худмо рецептҳо. касе то охир навора ҳамроҳи мо буд. саломат бошен. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азизи ман, салати мо тайёр шуд. инами хел аз 3 чиз иборатай. салати беҳад кам расходу кам харҷам гӯе мешавад. аз баъзе салатҳое ки расходаш бисёрай, уқа лаззаташ нағз нест, ин салат нағзай. ҳам лаззаташ, ҳам кам расход. анам хел боз болошта камтар сира тиёрка мекунем. ин ҳам барои ороишиш мешавад, ҳам барои лаззаташ боз бисёртар меша, бо лаззат меша сираш. پدر یادم نرفته است مهربانید، پدر یادم نرفته است هم زبانید. پدر از وقتی رفتی من شکستم، پدر حرفی من است حرفی جوانید. پدر از وقتی رفتی من شکستم، پدر حرفی من است حرفی جوانید. پدر پشتم شکست
از رفتنی تو. پدر شادی تمام شد در غمی تو. پدر پوشتم شکست از رفتنی تو. پدر شادی تمام شد